ҳабиб Нурмуҳаммадов размикори доғистонӣ гуфтааст чӣ гуна ҳарифи амрикоиашро дар рақобати навбатиаш мағлуб хоҳад кард. қаҳрамони феълии UFC Ҳабиб Нурмуҳаммадов зимни як конфронси онлайнӣ гуфт намояндаи амрико Дастин Гэтҷиро бо усули буғӣ кардан мағлуб хоҳад кард. чӣ гуна ман нақшаи ба анҷом расонидани набардро дорам. ман аз усули буғикунӣ истифода карда ӯро мағлуб мекунам. бар зидди ӯ нақшаи нав дорам. усулҳои бисёр дорам. ҳоло ҳамаи кор дар пеш аст. мо набояд худро ба ҳаяҷон бидиҳем. ҳамаи инро вақт нишон медиҳад. ман ӯро хаста мекунам, гуфт Ҳабиб. Ёдовар мешавем ки рақобати Нурмуҳаммадов ва Гэтҷи санаи 24 октябр дар Абу Даби доир мешавад. Дидори Ҳаби ва Гэтҷи рӯзи 19 сентябр дар UFC 253 таъин шуда буд, аммо ба сабаби вафоти падари паҳлавон ва мураббии ӯ Абдулманап Нурмуҳаммадов мавқуф шуд. Ҳабиб Нурмуҳаммадов дар замони фаъолияти варзишиаш 28 бор аз рӯи муҳорибаҳои омехта бо октагон баромад наву боре ҳам мағлуб нашудааст. 19 рақобати Ҳабиб таҳти сарпарастии UFC баргузор шудааст. рақобати охирини ӯ бо Дастин Поре буд ки бо пирӯзӣ ба анҷом расонид ва мебоист бо Тонӣ Фергюсон дидор кунад, аммо бо сабаби пандемия ва басташавии марзҳо ин дидор доир нагашт. бояд гуфт ки Гейджи ҳоло қаҳрамони муваққатии UFC дар вазни сабук буда рақиби варзишкори русиягӣ мебошад. унвони қаҳрамонии худро ӯ дар рақобат бо Тонӣ Фергюсон ба даст овард.